ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Имрӯз 6 октябри соли 2022 1000 рубл бо қурби давлатӣ 166 сомонӣ бо 50 дирам бо қурби интиқоли маблағам ҳамин гуна мебошад. $100 бо қурби давлатӣ 1022 сомонӣ бо қурби интиқоли маблағ 1003 сомонӣ. дар имрӯза навормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 65 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. як хонага 130 000 сомонӣ, ду хонага бо нархҳои 140 ва 175 000 сомонӣ, ҳавлиҳои фурӯшӣ бо нархҳои 65 ва 80 000 сомонӣ, як хонага бо ремонт дар Душанбе 170 000 сомонӣ, се хонага бо ремонт 270 000 сомонӣ, ҳавлии фурӯшӣ бо ремонт дар шаҳри Душанбе 220 000 сомонӣ ҳамагӣ ва квартираи фурӯшӣ дар Душанбе 250 000 сомонӣ ва дигар ҳавлиҳову квартираҳои фурӯшӣ бо нархҳои дастрас ки срочно фурӯхта мешаванд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуба аз даст натиҳен. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор бошад, ба рақамҳои барои реклама 907 1455 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. квартираҳои фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, пештарономаш Ленский район, фабрика, назди Мед коллеж мебошад. аз мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе 4 километр дур аст. чӣ вариантҳо аст дӯстони азиз? як хонага бо масоҳати 36 метри квадратӣ 130 000 сомонӣ, ду хонага 45 метри квадратӣ 140 000 сомонӣ ва ду хонага 65 метри квадратӣ 175 000 сомонӣ. сохмон айни замон рафтест, дар 4 этаж рафтеста, дом худаш бояд 6 этажа шавад. иншоаллоҳ 4 моҳ пас месупорем, мегӯяд соҳибуш. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, WhatsApp доранд ва инчунин кредит ҳам гирифта метавонед дӯстони азиз. 80% пули хонаро месупоред, боқӣ мондаша баъди сохмон иншоаллоҳ 4 моҳ пас буд мешавад. марҳамат дӯстони азиз. боз хотиррасон мекунем ки нархҳои хонаҳо барои харидорҳои аниқ албатта ки савдо мешаванд. аз ноҳияи Рудакӣ ҳавлиҳои арзон якчандта ҳаст, ҳатман то охира тамошо кунед, фурсатро аз даст натиҳед. хонаи заминии фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, деҳаи Уртабуз, участкаи Иттифоқ мебошад. дар пеши молбозор, гирди вана ҳамсояҳо ҳама ҳастанд. об ва барқ дар пешиш, мактаб, духтурхона дар наздикиш. 4 дар хона, коридор, кухни, баня дорад. фундаментош 1 метр рехтагиай. замин дар ҷои риждӣ, ягон проблема надорад. документош 100%. харидори аниқ боша гап мезанем, мегӯяд соҳибуш. 7 сотех замин аст. нархаш бошад 65 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои Россияе ки охирашон 46 88 мебошад. WhatsApp имо доранд. марҳамат. дӯстони азиз, хона бо нархи ҳамагӣ 80 000 сомонӣ дар ин навормон ҳаст. ҳатман то охира тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои новостройка. худи бино аз 3 ошёна иборат мебошад. ҳоҷатхона, ҳаммом алоҳида. хона ҷойгира дар поёни корвон, ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе мешавад, маҳаллаи Графзавод. аз роҳи калон 500 метр дур аст. таъмираш миёна, ҳуҷҷатош 100% мегӯяд соҳибуш. нархаш 170 000 сомонӣ, фавран фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, имо WhatsApp дорад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, лекин аз парки айнии шаҳри Душанбе ҳамагӣ 2 километр дур аст. хона дар саршавии Кулписта қарор аст. барқ ҳаст, об дорад. 3 дар хона, кухни, баня. сифати сохмонда гарантия ҳаст, мегӯяд соҳибуш. 6 сотех замин мебошад. нархаш ҳамагӣ 190 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Чорбоғ, пеши бозори нав Лесхоз.
нархаш ҳамагӣ 150 000 сомонӣ мебошад, боз савдо мешавад. 3 дар хона ба пеноблок бардошта шудагиай, баня туалет ҳаст. замини хона 12 сотиқ гирдиш фундамент гирифтагиай. рақамҳо барои тамос чун ҳар вақта дар рӯи экран дар таги нархаш навистагиай. марҳамат дӯстони азиз, ҳамагӣ 100 метр то бозори нав мебошад. бари хонада фундаменти сарай дегдон хона гирифтагиай. дӯстони азиз, як хоначаи дигари баня туалет дурун берун мебошад, дурун берун сохта шудагӣ. марҳамат, чӣ саволе ки дорем ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. тамошобинони азиз, ин наворҳое ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардагианд. мутаассифона камтар дарозтар мебошанд. мо барои ҳамин узкоришон кардагием ва звукшон накуштагием. агар ҳамин наворҳо ба шумо даркор бошад, ба рақамҳои соҳиби хона пурсон шавед. иншоаллоҳ ба шумо ҳамин видеоро роя мекунам, ба ҳазур тамошошон мекунем. хонаи арзон мебошад дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи Чорбоғ. ҳамагӣ 100 метр то бозори Навай. ҳамагӣ 150 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. як хонага бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои Новостройка. хона таъмир дорад, дар кӯчаи Сино ҷойгир аст, дар назди поликлиника. ҳамаи условиҳош қатъӣ. нархаш бошад 250 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар маҳаллаи Пахтакор. 6 сотиқ замин, 4 дар хона пад абои тайёрай, ҳоҷатхона, ҳаммом дар даруне ҷош тайёр, шкатур кардагӣ. берунда ҳоҷатхонаи дигар аст. об ва барқ доимӣ, пеши айвон стяжка 7/15. паси хонада замин аст 4 сотиқ, таги як хона падвал мебошад. суратҳо видеода ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. паси хонада чӣ хеле ки гуфтем 4 сотиқай, таги як хонада падвал, ҳоҷатхонаи дигар берунда тайёр. обши 6 сотиқ мешавад. алишам мешавад, арзон ҳам мешавад. нархаш 500 000 сомонӣ, доллар ва рубл дар рӯи экран. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Фабрика. 3 сотиқ замин мебошад. 3 дар хона дорад. бустонсарой, оби давлатӣ, оби качайка, барқ ҳаст, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳаст. нархаш 160 000 сомонӣ мебошад. ҳамагӣ бо муомилаам дорад. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран аст. срочно фурӯхта мешавад ва муомилаам дорад. нархаш марҳамат. фурсатро аз даст надиҳед. хонаи фурӯшии арзон дар ноҳияи Рӯдакӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 27. дар дуюм ошёнаи бинои советӣ ҷойгир аст. якум подъезд мебошад. 3 хонага бо масоҳати 72 метри квадратӣ дар дуюм ошёна. нархаш бошад 270 000 сомонӣ, доллар ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. марҳамат, аз номи канали Дом Тиҷей муроҷиат кунед. нархи хона боз савдо мешавад дӯстони азиз ва хона таъмир дорад. марҳамат, 3 хонагаи арзон. хонаи фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 80 000 сомонӣ. хонаи заминӣ мебошад. 7 сотиқ замин, 4/10 времянка дорад. документош 100%. нархаш ҳамагӣ 80 000 сомонӣ. боз албатта ки савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. ватсап доранд дӯстони азиз. ҷойгир аст дар деҳаи Уртабӯзӣ, шаҳри Ҳисор. хонаи фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 220 000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, маҳаллаи Пахтакор, пеши магазини Рустамда қарор аст. ремонти хона миёна 0,75 сотиқ замин мебошад. об ва барқ ҳамабахта. нархаш чӣ хеле ки гуфтем 220 000 сомонӣ. харидори аниқ бошад, боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран ҳастанд дӯстони азиз. тарафҳои Гипроземда агар дайк бошед, заправкаи Фарос, ҷои каничкаи маршруткаҳо ай ҳамонҷа тақрибан 1 километр дуртарак мебошад. марҳамат. ҳавли 2 дар хона дорад.
ва кӯхунӣ дар дуруншаи ҳоҷатхона ҳаммом дар берун мебошад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб. ин ҳавлия сёмкаи алоҳидааш дар каналмон ҳаст. Ман салкаша дар комментария ҳамин видео мемонам. марҳамат даромада тамошо кунед. 5 сотиқ замин аст, 5 дар хона дорад, бо чизу чораш фурӯхта мешавад наздикии Варзоб геси шаҳри Душанбе, лекин аз рӯи ҳуҷҷат дар ноҳияи Варзоб дохил аст. лаби дарё мебошад. дӯстони азиз, бениҳоят як табиати зебо дорад. лаби дарё, дарахтҳои мевадиҳанда даруни хонаҳо таъмир доранд. дӯстони азиз, бо чизу чораш. нархаш $75,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. ба квартира ҳам алиш мешавад, болои пул дода шавад. дӯстони азиз, ва нархи хона албатта ки савдо ҳам мешавад. марҳамат, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. чӣ саволе ки дорен занг занед, пурсон шавен. ҳавлии фурӯшӣ лаби дарё дар наздикии Варзоб гес. марҳамат. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. якхонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ метавонед ба духонагам табдил тен дар 11 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 12 ошёна иборат мебошад. хона бе ремонт, яъне коробка мебошад. дӯстони азиз, ҷойгир аст дар назди хитои бозори пешина. нархаш $250,000 сомонӣ боз савдо мешавад. дар хитои бозор, дӯстони азиз, як маҷмӯаи истихоматии калон сохтагиян, якчанд блоки хонаҳо ҳастанд. насиб бошад моҳи ноябри соли 2022 аллакай меспоранд. марҳамат. ва тамошобинони гиромӣ, хотиррасон мекунем ки рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, ин рақамҳои агентства недвижимост мебошанд, яъне риэлтор аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. пештарномаш Қурғонтепа. духонага бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои советӣ. хона ҷойгир аст дар 14 микрорайони шаҳри Бохтар. бо таъмир аст. як боғчаи майдаҳак дорад ва 2 подвал дорад. на он қадар дур аз хона мактаби 9 ва 8 аст. мағозаҳо, садик, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона мебошад. соҳибаш илтимос мекунад ки беҳуда занг назанед, фақат хайдорҳои аниқ занг зананд. нархаш $260,000 сомонӣ боз савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. духонагам бо масоҳати 35 метри квадратӣ. барои духонагам масоҳат камтар аст ба фикрам дар бахтакор ҷойгир аст, кӯчаи Сулаймонӣ 8, шаҳри Хуҷанд. нархаш $210,000 сомонӣ боз савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. кадоме ки навора то охира тамошо кард, дар комментария рақами 15 нависед ва фикрҳои худатонро оиди навор нависед. ягон хел пешниҳод доштагӣ бошед, ҳатман нависед. дӯстони азиз, то боздид барори кор. худо нигаҳбон.